аллоҳ мегӯяд дар Қуръон: эй касоне ки имон овардед, якбора тавбаи холис кунед ба сӯи Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. баъзе аз мусалмонон бо сабаби маҳдудии илмашон оиди ислом, онҳо фикр доранд, ки тавбаро метавонанд ба канор гузоранд, то он даме ки сину солашон ба ҷое нарасад, то даме ки оиладор нашаванд, то он даме ки нараванд ба ҳаҷ. ва онҳо фикр доранд, ки чӣ кореро ки дилашон хоҳад, метавонанд бикунанд, зеро ки Аллоҳ онҳоро интизор хоҳад шуд, зеро ки фариштаи марг онҳоро интизор хоҳад шуд. лекин онҳо дарк намекунанд, ки фариштаи марг касеро фарқ намекунад. фариштаи марг намедонад, ки ту ҷавонӣ ё пирсол. ба ӯ муҳим нест, ки ту дороӣ ё нодор. муҳим нест, ки ту мардӣ ё зан. муҳим нест, ки ту беморӣ ё солим. фариштаи марг дар худ рӯйхати номҳоро дорад ва боваста аз ин рӯйхат фариштаи марг рӯҳи одамонро мегирад. ҳамаи мо хабар дорем аз таърихи паёнбар Сулаймон алайҳиссалом, ки дар ҳузури худи паёнбар, вақте наздикони ӯ бо ӯ якҷо нишаста буданд ва яке аз наздиконаш худро каме шармгин ҳис карду аз назди онҳо рафт. андаке пас омад ва паёнбар Сулаймон алайҳиссалом ба ӯ гуфт: ба чунин шахс мисли ту арзанда нест чунин тарзи рафтор ва рафтан бо чунин тарз. ӯ гуфт: одаме дар паҳлӯи ту нишаста ба ман бо диққат ва бо нигоҳи аҷибе менигарист. аз нигоҳаш худро хело шармгин тасаввур кардам ва рафтам. ин шахс кӣ буд? Сулаймон гуфт: ин шахс фариштаи марг буд. ин шахси наздикаш ҳайрон шуду гуфт: субҳоналлоҳ, ман ва малакулмавт дар як ҷой қарор доштем. вақту соати ман расид. о паёнбар, ба шамол амр бикун, то ки маро ба дигар заминҳои дурдасти Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло бубарад. ва Сулаймон амр кард ба шамол, то ки ӯро ба заминҳои дурдасти Ҳиндустон бубарад. ва субҳоналлоҳ, баъди чанде малакулмавт боз ба назди паёнбар Сулаймон ҳозир шуд. ва вақте ки омад ба наздаш, Сулаймон суол кард аз малакулмавт: ту ба он наздики ман бо диққат нигоҳ кардӣ ва ӯ худро шармгин тасаввур кард. чаро ту ба ӯ чунин ҷиддӣ нигоҳ кардӣ? ӯ гуфт: ман хело дар ҳайрат будам аз ҳузур доштани ӯ дар ин ҷо, чунки Аллоҳ ба ман амр кард, то ки ҷони ӯро дар замини Ҳиндустон бигирам, ва ман ба фармони Аллоҳ итоат карда тааҷҷубона ба замини Ҳиндустон ҳаракат кардам. субҳоналлоҳ, чӣ хел ман ҷони ин шахсро мегирам, ҳоло он ки ин шахс ҳузур дорад дар Фаластин. навобаста аз ин, шамол ин шахсро ба назди ман овард ва дар вақти муқаррар шуда ман ҷони ӯро гирифтам. аз ин хотир чӣ кӯшишҳое ки накунем, чӣ коре ки накунем, мо дониста наметавонем, ки кай фариштаи марг барои гирифтани ҷони мо меояд ва рӯҳи моро аз тан ҷудо мекунад ва онро бармегардонад ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. аз ин хотир мо мегӯем: ҳамоно мо аз они Худо ҳастем ва ҳамоно ба ӯ боз бармегардем.